ва хоҳаракони азиз, ман Фараҳноз ва ин барномаи дар меҳмонии витамин ҳост. Иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 67 ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе мебошанд ва биёед бо онҳо аз наздик шинос мешавем. Салом бачаҳо. Ассалом. Ба барномаи мо хуш омадед ва биёед аз як сар бо шумо шинос мешавем. Номи шумо чист? Ман Маҷидова Асмоа. Асмо, шумо чанд сола ҳастед? Ман 5 солаям. 5 сола. Офарин. Хуб, номи шумо чӣ? Ман Муродова Мавзуна. Мавзуна ҷон, шумо чӣ? 5 сола. Ман Муҳаммадиев Усмон. Усмон, шумо ҳам 6 сола ҳастед? Офарин. Ман Абидова Фотима. Фотима 6 солаед? Хеле хуб. Ана акнун биёед номи шуморо мефаҳмем. Ман Ҳомидова Биби Оиша. Биби Оиша, шумо чанд сола ҳастед? 6 сола. 4 солаед шумо ҳам? Офарин. Бинандагони гиромӣ, аз ин ҷо бармеояд ки ҳама иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо 6 сола ҳастанд ва маҳз аз ин хотир барномаи мо хеле ва хеле ҷолиб хоҳад гузашт ва бояд гуфт ки ҳама он нафароне ки дар барномаи мо иштирок мекунанд пайгири тарзи ҳаёти солим мебошанд. Бачаҳо, медонед мавзӯи барномаи имрӯзаи мо ғизои солим мебошад. Шумо дар бораи ғизои солим чӣ медонед? Дар боғча ва ё ин ки дар хона ба шумо дар ин бора ягон маълумот доданд? ғизои солим ин асоси саломатии мо мебошад. Дар боғча мураббиён ба мо дар ин бора бисёр гап мезанад. Он кас мегӯянд ки мо бояд кам ва тез хӯрок хӯрем. Офарин, яъне ба пурхӯрӣ чӣ тавре мегӯянд? Машғул нашавем, ҳа? бале, мураббиямон ба мо гуфтанд агар мо солим будан хоҳем бояд ғизои солимро истеъмол кунем. Он ғизое ки бо организми мо фоида дорад. Офарин. ба ман бошад модарам доим таъкид мекунад ки ғизое ки мо мехӯрем бояд организми моро бо витаминҳо таъмин созад. инро ғизои солим меноманд. Албатта бояд ҳар он чизе ки мо мехӯрем ба организми мо фоида дошта бошад ва фоида ҳамон вақте мешавад ки дар таркиби он ғизо витамин бошад, ҳа? Хуб, кани шумо чӣ фикр доред? ғизои солим имкон надорад ки мо ба бемории фарбе гирифтор нашавем. Дар боғча ба мо мегӯянд ки агар ғизоро дуруст интихоб накунед доимо бемор мешавед. ин хеле хуб. Кани шумо чӣ фикр доред? ба мо дар боғча ҳар рӯз хӯрокҳои гуногун медиҳанд. шир ва мева медиҳанд. мураббиямон мегӯяд ки ҳамаи инҳо ғизои солиманд ва ба мо фоида доранд. худи шумо чӣ фикр доред? оё шир ба организми шумо фоида мерасонад? бале. мева чӣ? бале. офарин, мураббиятон дуруст қайд карданд. Умуман ман мебинам ки шумо дар ин бора камеам бошад маълумот доред ва ба фикрам аз хӯрдани ғизои солим низ саркашӣ намекунед. Ҳамин тавр не? бале. хеле хуб. ҳар чизе ки дар боғча ва дар хона ба шумо медиҳанд, ба шумо тавсия медиҳам ки онро бе ягон якравӣ истеъмол намоед. ва бачаҳо, ман бояд ба шумо гӯям ки ҳар он нафаре ки ғизои солимро истифода мекунад, яъне истеъмол менамояд, вай доимо солим асту кам бемор мешавад. ва барои боз ҳам равшанӣ андохтан ба ин мавзӯъ, мо аз духтур Хола хоҳиш мекунем то барои мо дар ин бора маълумоти бештар диҳанд. хӯрок эҳтиёҷи нерӯгии организмро қонеъ гардонида ба ивази ҳуҷайраҳои талаф шуда пайдо шудани ҳуҷайраҳои нав, коршоямии хуби одам ва ба бемориҳои сирояткунанда муқобилат карда тавонистани оро таъмин мекунад. ғизои дуруст калиди саломатӣ, қувват ва зебоӣ мебошад. ҳатто Гиппократ гуфта буд: ба ман бигӯед ки чӣ мехӯред ва ман ба шумо мегӯям ки чӣ беморӣ доред. одамони солим аксар вақт нисбати хӯрокхӯрии худ бепарво ҳастанд ва вақте бемор мешаванд зуд ба беморхона рафта дору харидорӣ мекунанд. аммо бояд бигӯем ки дорои асосӣ барои саломатии мо ин ғизои солим ва серғизост. ба касе пӯшида нест ки барои зистан ба мо энергия лозим аст ва мо ин энергияро танҳо аз хӯрок ва нӯшокӣ гирифта метавонем. бинобар ин ҳам нақши ғизо дар ҳаёт хеле муҳим аст. бояд гуфт ки ғизо ба мо на танҳо энергия медиҳад, балки ҳамчун маводи сохтмонии организм хизмат намуда барои афзоиш ва барқарор кардани узвҳои бемор кӯмак мерасонад. ҳар як намуди хӯрок ба таври худ муфид аст.
خیلی مهم است که ما در تناسب درست تمام خوراک‌های ضروری را بدون استثنا استعمال کنیم. کربوهیدرات‌ها، سفیده‌ها، چرب‌ها و نخ، اینجوری ویتامین‌ها و نمک‌های مینرالی باید در ترکیب غذایی که ما استعمال می‌کنیم دیده شوند. مثلا شولاها و سبزیجات در خود نخ یا کلیچاتکا دارند. آنها برای خوب هضم شدن خوراک کمک می‌کنند. اینچنین به ارگانیسم برای افزایش و سالمی استخوان‌ها و دندان‌ها به مقدار کمی مینرال‌ها از قبیل کلسی نیز ضرور است. مقدار زیادی کلسی را باشد ما میتوانیم در شیر پیدا کنیم. غیر از آن شیر از آب، چرب‌ها، سفیده‌ها و ویتامین‌ها بوی است. در پنیر و تورگ نیز مقدار زیادی کلسی نیز موجود است. یعنی از این برمی‌آید که غذا برای سالمی ما نقش اساسی را می‌بازد و ما باید نسبت به این مسئله بی‌پروا نباشیم. бачаҳо дар бораи аҳамияти ғизо маълумот гирифтем ва акнун ман ба шумо як саволи дигар дорам. Шумо пештар гуфтед ки мо бояд ғизоеро ки истеъмол менамоем хуб ва дуруст интихоб намоем ва ба фикри шумо ғизоеро ки мо истеъмол мекунем бояд чӣ гуна бошад? پیش از همه آن باید یک رنگ نباشد. یعنی ما باید هر روز یک خوراک را نخوریم. من پیشتر از خوراک‌ها کارتوشکا بیریان را دوست می داشتم، ولی مادرم با من فهموندن که اگر هر روز یک خوراک را خوردن گیرم ارگانیسمم دیگر ویتامین های در کاری را گرفتن نمیتواند. бале модаратон дуруст қайд карданд. хуб кани дигарон чӣ фикр доранд? مربیمون در یک مشغولیت با ما گفتن که غذایی که ما استعمال میکنه باید از سفیده‌ها بای باشد، زیرا حجره های بدن ما از سفیده‌ها حاصل می شود. офарин фотима, худи шумо анамон ғизоҳое ки аз сафедаҳо бой ҳастанд онҳоро медонед? شیر، جرغوت، میوه، سبزیجات ва ғайра. офарин хуб кани акнун навбат ба дигар иштирокчиён дигар чӣ фикр доред? باز مربیمون با ما میگوید که اگر سفیده کم شود ایمونیتت پس می شود. ما خوراکی که استعمال میکنیم باید در شرایط خانه یا باغچه پخته شده باشد. офарин яъне бояд мо тарзе ғизоро истеъмол намоем ки иммунитетамон хуб аниқтараш масъулияти баданамон паст нашавад. غذا که ما میخوریم باید در ترکیبش گلوکوز داشته باشد. گلوکوز به ما قوه میدهد. در باغچه به ما شیر جغا میدهد. مربیمون میگوید که این محصولات ها به ما فایده کلان دارد. офарин хуб кани шумо чӣ фикр доред? باز غذای ما باید از ویتامین ها بای باشد. اینچنین ما باید بیشتر میوه و سبزیجات را در شکل تر تازه‌شان استعمال نماییم. офарин аст моа хеле хуб ва ҳар он чизе ки шумо номбар кардед дар ҳақиқат ҳам онҳоро риоя мекунед? бале. бовар дорам ки шумо низ додаракону хоҳаракони азиз ки айни замон моро тамошо карда истодаед ба мисли иштирокчиёни барномаи мо ҳама он маҳсулотҳоеро ки барои организм фоидаи калон доранд истеъмол мекунед ва аз истеъмоли ғизои солим саркашӣ намекунед. ҳоло бошад духтурхола барои мо дар бораи қоидаи қабули хӯрок, яъне бо чӣ меъёр ва бо чӣ миқдор истеъмол намудани ғизо як сюжаи хеле хуб омода намуданд. хуб биёед ба суханони духтурхола бо диққат гӯш медиҳем. در یک روز وابسته به سن سال و اشتها آدمان باید یکچند مرتبه خوراک خورند. از جمله کلانسالان 3-4 مرتبه و کودکان و نورسان باشند 4-5 مرتبه خوراک تناول کردنشان ضرور است. وقتی خوراک خوردن اساساً سحر، چاشتگاه و شام می باشد. همچنین خوراک علاوگی نونشته دوم و خوراک گشت پیشین را نیز باید استعمال کرد. با ترتیب خوراک خوردن گرب سلامتی است. یگان محصولات طلبات ارگانیسم رو با تمام ماده‌های ضروری پورا قانع کننده نمیتواند. مثلا گوشت هر خیل امینوکیسلات‌های ضروری داشته باشد هم به مقدار کافی ماده‌های مینرالی و ویتامین‌ها را ندارد. نان باشد بسیار کربوهیدرات داشته دیگر ماده‌های به ارگانیسم ضروری در آن دیده نمیشوند. از همین سبب به خوراک آدم محصولات سرسفیده، روغن حیوانات و نباتات، سبزیجات سر ویتامین و از نمک‌های مینرالی بوی را علاوه می‌کنند.
барои кӯдакону наврасон зарур аст ки пеш аз саршавии дарс хӯроки гӯштдор, ҷурғоддор, моҳидор ё ширдор хӯранд. сафедаи онҳо барои сабзиши организми кӯдакон зарур аст. наҳори серғизо бошад қобилияти кори фикрӣ ва ҷисмонии одамро беҳтар мекунад. нимгуруснагии доимӣ, парҳезӣ, нимсерӣ бошад ба организми инкишофёбанда, махсусан ба организми кӯдакону наврасон зарари калон дорад. агоҳи рӯзӣ кам ё саросима хӯрок хӯрдан ё умуман бенаҳорӣ ба мактаб рафтани кӯдакон норавост. роҳравон ҳангоми китобхонӣ ё тамошои телевизор хӯрок хӯрдан низ мумкин нест. дар рӯзгори ҳаррӯзаи мо ҳаст ғизои солим ва ҳаст ғизои носолим. дар бораи ғизои солим ва фоидаҳои он мо аллакай маълумот гирифтем. анакнун бачаҳо, ман ба шумо як савол дорам. Ки мегӯяд ки ғизои носолим чист? ҳар он чизе ки дар кӯча тайёр карда мешавад ба монанди ходок, шаурма ва ғайраҳо ба саломатии мо фоида надорад. яъне онҳо ба ғизои носолим дохил мешаванд. офарин. худи шумо ходок истеъмол мекунед? не ягон бор ҳам намехӯред? не шаурма чӣ? не кани дигар иштирокчиён чӣ? шумо ходокро дӯст медоред? фақат росташро гӯед. шумо Марьям дӯст медоред, ҳа? шумо ҳам дӯст медоред асмо? офарин. дар як ҳафта чанд маротиба ходок истеъмол мекунед? якто дар як ҳафта як бор? як дона, ҳа? баъд сер мешавед? хуб, шумо чӣ асмо? не шумо умуман истеъмол намекунед? чанде пеш гуфтед ки дӯст медорам ку? модарам ба ман дар хона тайёр мекунад. чӣ тайёр мекунанд дар хона? ходок. ходок шумо мехӯред? бо маза аст? бале. офарин. усмон, шумо чӣ ходокро дӯст намедоред? не не? хеле хуб. ва ба фикрам додаракону хоҳараконе ки айни замон моро тамошо карда истоданд, ҳама яку як даст мебардоранд ва мегӯянд ки ман ходокро дӯст медорам. ин албатта хуб аст, вале ҳар як чиз меъёри истеъмоли худро дорад. ходокро низ мо метавонем истеъмол намоем, вале ҳар рӯз не. ба мисли иштирокчии мо Марьям метавонед дар як ҳафта ҳамагӣ як маротиба истеъмол намоед ва он наметавонад ба организми мо зарар расонад. хуб, кани дигар иштирокчиён, кани чӣ фикр доред шумо дар ин бора, дар бораи ғизои носолим? дар мағозаҳо ҳар гуна конфетҳои ранган мефурӯшанд. онҳоро қандақҳои хитоӣ меноманд. модарам ҳеҷ гоҳ хӯрдани онҳоро иҷозат намедиҳад. бале, чӣ тавре ки худи шумо қайд кардед, қандакҳои хитоӣ, онҳоро ягон модар фикр мекунам ба мо иҷозат намедиҳанд, зеро онҳо гарчанде ки нархи гарон надошта бошанд, вале ба организми мо зарари хеле зиёд мерасонанд ва модари шумо дуруст мекунанд ки ба шумо истеъмоли онро иҷозат намедиҳанд. кани дигарон чӣ фикр доранд? агар мо ягон рӯз ба боғча чипс биёрем, мураббиямон моро ҷанг мекунад, мегӯяд ки он ба саломатии мо зарар дорад, яъне вай ғизои носолим аст. албатта чипс ба организми мо хеле зарар дорад ва хусусан ба меъда. хусусан ман шахсан 2 маротиба аз пушти истеъмоли барзиёди чипс бемор шудам ва табобат гирифтам. ҳоло бошад қариб ки истеъмол намекунам, кам мехӯрам, вале истеъмоли он аз истеъмоли пайвастаи он бояд албатта ки даст кашид. хуб усмон? модари ман ҳам доим мегӯяд ки чипси укречки ба организми мо зарар дорад. боз он кас хӯрокҳои бирёнро ба мо низ кам медиҳад. мегӯяд ки хӯроку сахти бирён моро бемор мекунад. усмон, худи шумо чипс, кириешки, чиқеле ки худатон мегӯяд сухарикҳо, онҳоро дӯст медоред? росташро гӯед фақат. бале. масалан дар як рӯз кадоме аз онҳоро бештар истеъмол мекунед? чипсро бештар ё ин ки кириешкиро? модарам ба ман гоҳ мехаранд. офарин. ролтон чӣ? ролтонро истеъмол мекунед? не иштирокчиёни дигар шумо ягон касе аз шумо ролтон намехӯранд? не иштирокчиёни мо аллакай маълум мешавад ки ягон нафари онҳо ролтонро истеъмол намекунанд. ва додаракону хоҳаракони азиз ки айни замон моро тамошо карда истодаед, ба ҳар як шумо низ тавсия медиҳем ки ролтон ва ҳама он маҳсулотҳое ки ба ғизои носолим дохил мешаванд, онҳоро истеъмол накунед ва агар
натавонед метавонед онҳоро чӣ қадаре ки набошад камтар истеъмол намоед, зеро бо ин амал шумо метавонед организми худро аз бемориҳои гуногун эмин доред. нӯшокиҳои газдор низ ба мо зарар дорад, махсусан ба мо кӯдакон. нӯшидани он мумкин нест, вай ба меъдаи мо зарари калон доранд. офарин, дар ҳақиқат ҳам ҳастанд хурдсолоне ки бештар завқу шавқ ба нӯшидани нӯшокиҳои газнок доранд, вале бояд гуфт ки ин амали онҳо комилан нодуруст аст ва бо ин амал онҳо метавонанд танҳо ба меъдаи худ зарар расонанд. метавонед шумо ба ҷои ҳамон нӯшокиҳои газнок метавонед шарбатҳои гуногунро ки дар хона тайёр мекунанд ва ё ин ки дар мағозаҳо мефурӯшанд истеъмол намоед. офарин бачаҳо, маълум мешавад ки шумо дар бораи ғизои носолим ва ҳар он чизе ки ба организми мо зарар дорад маълумоти хуб доред ва хуб мешавад ки аз истеъмоли онҳо низ даст кашед. ҳоло бошад духтурхола барои мо дар бораи якчанд ғизои носолим ки ба организми мо зарар мерасонад маълумот медиҳанд. бо диққат бошед, зеро медонем ки ҳар яке шумо чипс, ролтон, хотдог ва ҳама он маҳсулотҳое ки ба организми мо зарар доранд онҳоро истеъмол мекунед ва ҳатто дӯст низ медоред. боварӣ дорем ки пас аз тамошои ин сюжет ҳар яке шумо ба тарзи ҳаёти солим ва хусусан ғизои солим мегузаред. олимони ғизошинос якҷо бо намояндагони соҳаи тиб тадқиқот гузаронда номгӯи маҳсулотҳое ки ба организм зарар доранд тартиб доданд. дар ҷои якуми ин рӯйхат чипс меистад. дар хусуси он ки таркиби чипс аз равған, хушбӯйкунанда ва канцерогенҳо ва углевод бой аст ва ин маҳсулотҳо ба организм, махсусан ба организми кӯдакон зиён дорад, ҳама аллакай медонанд. мо бошем дар ин ҷо илова карданем ки истеъмоли пайвастаи чипсҳо сабаби сар задани бемориҳои саратон, камхунӣ, фишорбаландӣ, вайрон шудани раванди ҳазми хӯрок ва ҳатто гастрит низ мегардад. дигар маводи ғизоие ки ба кӯдакон зарар дорад ин нӯшокиҳои газдори ширин мебошад. дар таркиби ин обҳо аспартам ва бензонати натрия мавҷуд аст. ин моддаҳо боиси дар кӯдакон пайдо шудани реаксияҳои аллергетикӣ ва беқувватӣ мегарданд. инчунин олимон муайян намуданд ки кӯдаконе ки обҳои газдори ширинро пайваста истеъмол мекунанд назар ба дигарҳамсолонашон дағалтар буда зуд асабӣ мешаванд. ҳамчунин чунин обҳо сабаби афзурдаҳолии кӯдакон низ мегарданд. хӯрокҳои ба истилоҳ тезтайёр низ ба организми инсон, махсусан кӯдакону наврасон, зарари ҷиддӣ доранд. духтурон тавсия медиҳанд ки ба кӯдакон аслан донистани ин гуна хӯрокҳо лозим нест. шаурма, билиши, бургер, хотдог ва ғайра хӯрокҳое мебошанд ки ба организми кӯдакон тамоман фоидаe надоранд ва равғане ки онҳоро дар он мепазанд рӯзҳоу ҳафтаҳо иваз карда намешаванд. ин намуди хӯрок на танҳо бефоида, балки зараровару хатарнок низ ба ҳисоб меравад. оқибати оддитарини истеъмоли чунин ғизо метавонад заҳролудшавӣ аз ғизо ё шикамдард бошад, аммо дар оянда вақте пайваста аз онҳо истифода бурдан мегиред, он метавонад ба бемории фарбеҳӣ, сустии организм, вайроншавии мубодилаи моддаҳо, бемориҳои гурда ва рагҳо оварда расонад. дӯстуракони азиз, номгӯи чунин ғизоҳо бисёранд ва дар барномаҳои минбаъда мо кӯшиш мекунем шуморо бо онҳо шинос намоем, то ин ки аз хӯрдани онҳо худдорӣ намуда саломатиатонро ҳифз намоед. бачаҳо, шумо дар боло гуфтед ки ғизои солим, яъне ғизоеро ки мо истеъмол мекунем бояд дар таркиби худ витаминҳо дошта бошад. ба фикри шумо мо ана ин витаминҳоро аз куҷо пайдо мекунем? магар шумо наметонед сарчашмаи ҳамаи витаминҳо ин меваву сабзавотҳо, тухму шир ва маҳсулотҳои нонӣ мебошад. офарин, ва ҳамзамон чун айни ҳол фасли баҳор аст, хусусан кабудиҳо метавонанд ба организми мо витаминҳои гуногун ва зиёдро ҳадя намоянд. ҳамин не? бале. офарин. хуб, дигар иштирокчиён? умуман ҳар чизе ки мо истеъмол мекунем, яъне он хӯрдании фоидаовар дар таркиби худ витамин дорад. хеле хуб. кани мавзуна? мураббиямон ба мо мегӯяд ки миқдори витаминҳо бештар дар таркиби меваҳои тару тоза ва хушкмеваҳо дида мешавад. махсусан витамини С дар таркиби меваҳо хеле зиёд.
سبزیجات نیز در خود ویتامین‌های زیاد دارند. مثلا سبزی یکی از سبزیجات دوست داشته من است. آنها ویتامین‌های زیاد دارند. این را مربی‌ام گفته است و آن کس هیچگاه خطا نمی‌کنند. خیلی خوب. حتی کبوتر شیبیت نیز در ترکیب خود ویتامین ها دارند. اگر شما در این باره نمی‌دانستید پس در خاطرتان نگاه دارید. раҳмат барои маълумот. албатта дар оянда аз маслиҳатҳои шумо истифода мекунам. инҷо бошад духтурхола дар бораи таркиби яке аз сабзавотҳо ки ба организми мо хеле фоидаи калон мерасонад як сюжаи хеле хуб омода намуданд ва мехоҳанд маълумот диҳанд. ба фикри шумо ин кадом сабзавот аст? агар намедонед пас сюжаи навбатии моро тамошо кунед. бодиринг сабзавоти хушхӯрест ки дар охири фасли баҳор пухта мерасад. агар одатан сабзавотҳоро дар шакли пухташудааш истеъмол кунанд, бодирингро дар шакли тару тозааш мехӯранд. бодиринги намак хӯрда низ иштиҳоовар буда дӯстдорони зиёд дорад. таркиби бодиринг аз сафеда, қанд, клетчатка, оҳар, кислотаҳои органикӣ, витаминҳои Б, С, ППЕ ва микроунсурҳо иборат аст. бинобар маълумоти абуалӣ ибни сино, бодиринг таб ва ташнагиро мешиканад, пешобро меронад, меъдаро қувват мебахшад. ҳангоми бемориҳои ҷигар хӯрдани бодиринг хеле муфид аст. табибони халқӣ бодирингро чун ғизои парҳезӣ, талхарон ва иштиҳоовар ба кор мебаранд. оби бодиринг барои равондани доғи кунҷитак ва гармича фоида дорад. бояд гуфт ки 95% бодирингро об ташкил медиҳад. бодирингҳои тару тоза барои нафароне ки аз бемориҳои дилу рагҳо, ҷигар, гурда ва фарбеҳӣ азият мекашанд давои хеле хубест. обе ки дар таркиби бодиринг мавҷуд аст ба ҷорубе монанд буда ҳама моддаҳои нолозимаро организм руфта мебарад. агар онро пайваста истеъмол кунед барои об шудани санги гурда кӯмак мерасонад. чӣ тавре гуфтем таркиби бодиринг аз бисёр витаминҳои барои организм дар кори бой аст. ин аст ки истеъмоли он иммунитетро яъне масъулияти баданро боло карда ба ҷисм нерӯ мебахшанд. ҳангоми хӯрдани бодиринг пӯсташро ҷудо накунед, зеро дар пӯсти он миқдори зиёди витамини С мавҷуд аст. дар таркиби афшураи бодиринг як намуд гормоне мавҷуд аст ки барои истеҳсоли инсулин мусоидат мекунад. калий ва магний дар таркиби он буда гардиши хунро ба танзим дароварда фишорро як хел нигоҳ медорад. бачаҳо хеле шодам ки дар барномаи мо иштирок намудед ва фикру ақидаҳои худро доир ба ғизои солим ва носолим баён кардед ва бовар дорам ки ҳама он дӯстураякон ва ҳамсолони шумо ки айни замон моро тамошо карда истоданд пас аз ба анҷом расидани ин барнома дигар тарзи ҳаёти солимро пешаи худ мекунанд ва пайваста ғизои солимро истеъмол менамоянд. инҷо барномаи навбатии мо низ ба анҷом мерасад. то дидори навбатӣ худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед, зеро табиби ҳар як шахс худи ӯст.